ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азизи ман, вақте ки дар атомӣ кор кунед, ҳар саҳар якум коре ки шумо мекунед баъди намоз, баъди рӯшӯбӣ, ин шумо метавонед лични кабинеттона мебинед, ойликотона мебинед, амхали привичка меша шумода. ана нигоҳ кунед, дар атомӣ касе намедонад, дар як моҳ 6 бор пул мегзара. 2 бор шумода премия мегзара, аввали моҳ, охири моҳ ва 4 бор ҳар ҳафта рӯзи сешанбе шумода маош мегзара. касоне ки ҳолиам дар атомӣ кор накардасе, рақамҳои ман дар рӯи экрана 919 64 74 99 бинависед. оиди кор ма шуморо хушрӯ мефаҳмонам, дар командаи худам мегирем, якҷоя кор мекунем. кор дар атомӣ беҳад осона. ягон чизи даркорӣ барои худтон мехарен, лични кабинетона 10 000 бал мекунед ба рубл 1800 рубл дар 6 моҳ ҳамагӣ як бор харид мекунед ва шумо баъди ҳамин харид уже 2 одами дига тактон дар регистратсия кунед, кортон тамом, кор худш пеш меравад. у одамо ҳам 2 одамӣ мебиёранд, якборӣ харид мекунанд, аммо хеле командный кор мешавад ва шумо соҳиби ойликои калон мешавед. ана духтаракои тоҷик звания гирифтестиянд, худо хоҳад ба наздики ойликои 200 000 сомонада меброянд, рубл не сомонада, ва ҳатман шумо шоҳиди ҳам мешед. хулоса дӯстони азиз, касоне ки мехоҳед кор кардан қати мо, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрана бинависед, якҷоя кор мекунем, беҳтарин кора, расходи кам дора, вақти зиёда намегирад. салому алейкум дӯстони азизи ман. имрӯз чандум боша? 7 июл. мо чӣ рафтистем? марказ тестим. маша экзамен дора ирӯз. намедонам чӣ гап мешавад. мактаби 94 ҳамин пушти, хулосаи мактаби 94 ҳамин пушти хонаи мо давдагия. ман ҳамеро гуфтам ба 82 бироям, ҳамин пушти хонаи мо дай. ино бовар накарданд. машада дер шудеста чӣ меспора экзамен барои дохилшавӣ. стой на мактаби 94 намедай. хеле ки ман гуфтам дар пушти хонаи мо. ҳама омадеста уно 82 пушти ҳамеай. дӯстони азизиро бинед, қадар одамай. машаро вардем тақондем, гуфтем мери худа така. духтарако бисёр медисина дар дохил шуданиям. дӯстони азиз, дохилшавирам проблема. ин қадар одам қате вайш ҳама аҳла авлодаш омадагиай. ана ёҳуз медроян ку соати 12 меброян. мо гуфтем хай то вай то буромада интравали мо як круг мегардем меем. тамошобинои мактаби 11 мактабе ки ман хондагиам. ина нигоҳ кунед, ин мактаб дар пушти хонаи мо, ай пушти унам ҷа медроя мактаб мешавад. уна хонаи зардай ку мо кучаи мо ман медавидам мактаб меомадам. мо бозори меҳригон омадем. дӯстони азиз, мо инаҳам куҷодаем? меҳригон омадем. ирӯз ҳафтамай, мо бояд ага ош пош кунем барем барои бузурга. ана ман гуфтам ирӯз гӯшт пушт шахарем дар хонаи биби монем, ага баъд айпай ошпазӣ шавем. соати 8 иҷа чихе спокойни кам одам, салқинак, бозори меҳригон. ай ҳама бозори хушрӯӣ, пурнозу неъмату фасон. мороженое харид. хеле аппетитли метоварам мороженыёшон. ин фисташкове боша, чоколате. хай мебинем. ина чизкейкошон, ҳамаи чизакои бомаззашон. ин тортаи чие? ай шоколад дай, шоколад. дӯстои азиз, мороженое гирифтем. ман шоколадни дилафрӯз мегӯяд ки ана еш хеле гуфтем ҳамаш краситело, сырх зард, кабуд коричневый, бордовый. соат як шид. дӯстои азиз,
امروز ما نویبری автобуси этажада шишти ойнаваш чиркин ки бернахшун нишонтон будем тарафи аэропорт рафтестем зи рабине ҳеҷ калибора ай ис рабине исын сипсиё исын рабине короче моя сумкара жда дорем сумка иҷдаки пайдо шавад ждём тарако мо имрӯз санитарный ден дорем дар рӯзи душанбе این ماشین مرا با ابران آوردیم چون آوردیم بچه‌ها ماشین ما همجا زد داره که پلوی ما بسیار شود اتمی ابورا با بخرمش уже варианту بسیار شدیستیم با دیگهش سفید شم اومده خلاصه خیری میریم قلی گرفتیم گفتیم به این روز уборка کنیم معدن کارو уборка می تلفن پرشته ویدیو کده вообще نمیشه دوستان عزیز انا می نمود پاستای табулбати корейская фирма атоми дорем в наличии омада харида метонем барои чиян ино дандонҳои хунрезиша чӣ мекунам кам мекунам бадбӯи даҳан нест мешавад ва дандонотон мелкош ба қувват мешаванд беҳад зубнаи пастаи нағзай ана хеле бо набори ивнинг крем дорем ай атоми в наличии даиҷа уходай барои рӯй нигоҳбинӣ пӯсти рӯй даиҷа пилинг маска крем ҳама чизаш ҳастай метавонед дар хона худтон вай кунед чистка лица беҳад чизи хубай барои бонувон ирам в наличии дорем دوستان عزیز داریم در فروش سپیرولینای 100%аш ای شرکت اتمی با نرخ دسترس کدومیده در کار باشم میتونه که نویسین ما شما دستافکا میکنیم ассалому алайкум дӯстони азиз хуш омадед ба канали мо дӯстони азизи ма яке беҳтарин маҳсулотҳои ширкати атомӣ ки ҳозир тамоми одамо қариб истифода мебаранд ин зубная пастаи атомияи беҳад эффекти хуб дорад дӯстони азиз медонед ин ягбора чанд чида дар корад вақти дандонҳо дар мекна истифода мебарӣ вақте ки аз дандонҳо хун мерезад дар давоми як ҳафта истифода барӣ аллакай шумо эффекти ҳамин зубнаи пастаро мефаҳмед нархш қимат нестай дастрасаи нархш дар душанбе в наличии ҳастай метавонед заказ кунед ва гуфта намона касоне ки мехоҳед ки бори моро паста яна арзон харе метавонед дар ширкати атомӣ регистратсия шавед ай ҳамин ҳисоб боро шумода арзонтар меҳалтад дӯстони азиз дар бораи ҳамин зубнаи пастаи атомӣ шумо метавонед ай гугл чун ҳамешагӣ мегӯм маълумотҳо бигирен сифаташ беҳад хубай ҳамин як бор истифода мебарен бовар кунед ки дуюм бор худтон давида када мехаред ба ҳамин хотир дӯстони азиз рӯи экран нависе рақамҳои мода мо шумода ба нархи дастрас анами пастаҳоро мефурӯшем